рақамикунонии иқтисодиёт на танҳо самаранокии идоракунии молиявиро боло мебарад, балки барои шаффофияти фаъолияти соҳибкорӣ, осонии дастрасӣ ба хизматрасониҳои давлатӣ ва рушди бозори рақамӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. дар шароите ки ҷаҳони муосир бо суръати кайҳонӣ рӯ ба пешрафт дорад, рақамикунонии иқтисодӣ дигар як интихоби ихтиёрӣ нест, балки талаботи ногузари замон мебошад. имрӯзҳо тамоми хариду фурӯш бо як ангуштзанӣ анҷом мешавад. андозҳо ба таври онлайн пардохт мегарданд ва ҳатто соҳибкорон тиҷорати худро бе ҳузури ҷисмонӣ ба роҳ мемонанд. ин аст моҳияти иқтисоди рақамӣ, иқтисодиёти фардо, ки имрӯз бо қадамҳои устувор ба он ворид мешавем. айни замон дар кишвар як қатор бахшҳо аз ҷумла низоми бонкӣ, андоз, гумрук, ба қайдгирии молу мулк ва соҳаи савдо ба таври фаъол ба низомҳои электронӣ гузашта истоданд. ҷорӣ намудани пардохтҳои ғайринақдӣ, хизматрасонии онлайн ва ташаккули платформаҳои рақамӣ ба коҳиш ёфтани муомилоти пули нақд ва шаффофияти бештари равандҳои иқтисодӣ мусоидат менамояд. яке аз ҷанбаҳои муҳими рақамикунонии иқтисодиёт ин гузариш ба ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ ба шумор меравад. ин раванд на танҳо барои осон ва беҳтар гардондани муомилоти молиявӣ мусоидат мекунад, балки заминаи мусоид барои коҳиши иқтисодиёти пинҳонӣ, баланд бардоштани интизоми молиявӣ ва таъмини шаффофияти низоми андозсозӣ фароҳам меорад. мутахассисон бар онанд, ки рақамикунонӣ на танҳо як раванд, балки омили муҳимтарини рақобатпазири миллӣ ва рушди иқтисодиёти замонавӣ дар арсаи байналмилалӣ мебошад. дар 10 солаи охир суръати рушди иқтисоди рақамӣ нисбат ба иқтисоди ҷаҳонӣ 2.5 маротиба афзоиш ёфтааст. ҳиссаи иқтисоди рақамӣ ба ҳисоби миёна беш аз 15% маҷмӯи маҳсулоти дохилии ҷаҳонро ташкил дода, ки ин нишондиҳанда барои баъзе давлатҳо то ба 40% ба мушоҳида мерасад. ҳукумати кишвар бо дастгирии шарикони рушд сиёсати фаъолро барои таъсиси инфраструктураи муосир, такмили қонунгузорӣ ва ташаккули кадроҳои рақамӣ ба роҳ мондааст. ҳадаф бунёди ҷомеаи рақамӣ ва иқтисоди самаранок, фарогир ва устувор аст. дар шароити муосир рақамикунонӣ на танҳо осонкунии равандҳост, балки заминаест барои шаффофият, самаранокӣ ва эътимоди мардум ба низомҳои иқтисодӣ мебошад. бале, тоҷикистон низ бо дарки зарурати замон сиёсати устувори гузариш ба иқтисоди рақамиро ба роҳ мондааст. бардомҳои давлатӣ, рушди инфраструктураи рақамӣ ва дастгирии лоиҳаҳои инноватсионӣ ҳама ба хотири онанд, ки кишвари мо ҳамқадами ҷаҳони муосир бошад. иброҳими неъмат, иброҳими абдулғанӣ, ҷаҳонамо хабар.